пӯшида нест ки ҳар як беэътиноӣ алоқаманд ба қоидаҳои ҳаракати роҳ хавф ба ҳаёту саломатӣ дошта метавонад. аз ин хотир риояи қоидаҳои ҳаракати роҳ барои ҳама иштирокчиёни ҳаракати роҳ ҳатмист. дар баробари ронандагон пиёдагардон низ муваззафанд ки меъёрҳои ба пиёдагард муқаррар гардидаро риоя намоянд. одамои пиёдагардон мевод подземник раванд. ягон садама шавад бо шофёр бисунед, гунаҳкор шофёр мешавад. подземки намегузорад, зиг мешавад, пробка мешавад. чӣ тавсия медиҳед пиёдагардон? ҷони худшон дар хатар намонанд, моям нороҳат накунанд. тибқи таҳлилҳои бозрасии давлатии автомобилӣ дар вилояти Суғд, қоидаситезии пиёдагардон ба мисли убур кардани роҳ аз ҷойҳои муқаррарнашуда дар маркази маъмурии вилоят шаҳри Хуҷанд ва ҳудуди сомонбозори шоҳроҳи Хуҷанд Ғафуров нигаронкунанда боқӣ мемонад. таъкидҳои нозирони роҳро ба инобат нагирифта, чунин қоидаи ҳаракати роҳро новобаста аз сину сол, ноболиғон, ҷавонон ва шахсони рӯзгордида дағалона вайрон ва ҳолатҳои садамавиро ба вуҷуд оварда ҳаёту саломатии худро зери хатар мегузоранд. гузаштан аз гузаргоҳи зеризаминӣ ё убури роҳ дар ҷойҳои таъингардидаи аломатгузоришуда маърифати баланди шахс ва нишонаи дӯстдории ҳаёт аст. зеро нафари риоякунандаи чунин қоидаро хавфи дучори ҳодисаи нохуши нақлиётӣ шудан таҳдид намекунад. бо назардошти вазъияти мазкур бозрасии давлатии автомобилӣ мунтазам чорабиниҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронида шаҳрвандонро аз оқибати чунин муносибати бепарвоёна ба ҳаёту саломатӣ огоҳ кунад ҳам то ҳанӯз костагии маърифати пиёдагардӣ мушоҳида мешавад. ин дар ҳолест ки дар ҷодаҳои нақлиётгард мавзеъҳои аломатгузоришдаи пиёдагард ва гузаргоҳҳои зеризаминии бехавф вуҷуд дорад. подземка када мондаги ягонтошон подземка эътибор наметиҳанд. бачаҳошон ки борошон ки яхе гузашта мегирад, сигналти дига ҳақоратка мебуранд. ҷое ки фарзандонро аз оқибатҳои роҳгузарии хавфнок огоҳ намоянд, баъзе падару модар фарзандони хурдсолро роҳбаладӣ намуда роҳро аз ҷои номуқаррар мегузаранд. чунин ҳолат метавонад ба рафтори хурдсолон бетаъсир набошад. аз бузургон ибрат гирифтан ва одат кардан ба ҳамин гуна амал аз эҳтимол дур нест. ё ин ки қитъаҳои сабзу гулкоришдаи дар натиҷаи меҳнат ва хароҷоти молӣ фароҳам гардида зери қадами пиёдагард поймол мешавад. баҳонаи пешовардаи ҳама қоида вайронкунандагон мазмуни якхела дорад: саросемагӣ ё ноҷӯрии саломатӣ. имрӯзҳо дар Хуҷанд 6 гузаргоҳи зеризаминӣ барҳавою бехавф ва садҳо ҷойҳои махсуси аломатгузоришдаи убури роҳ мавриди истифода қарор дорад. мутаассифона тавре аз мушоҳидаҳо бармеояд, на ҳама вақт пиёдагардон аз он истифода менамоянд ва ин гуна муносибати бепарвоёна боиси мувоҷеҳ шудан ба ҳодисаҳои нохуши нақлиётӣ мегардад. дар давраи 8 моҳи сипарӣ гардида дар роҳҳои нақлиётгарди вилоят 150 адад садамаҳои роҳу нақлиётӣ ба қайд гирифта шуданд ки бар асари он 83 нафар ба ҳалокат расида, 166 тани дигар ҷароҳатҳои гуногуни ҷисмонӣ бардоштанд. аз ин садамаҳои рӯйдода 55 ададаш бо иштироки пиёдагардон ба қайд гирифта шудааст ки бар асари он 18 нафар ба ҳалокат расида, 48 тани дигар ҷароҳатҳои гуногуни ҷисмонӣ бардоштанд. дар баробари корҳои фаҳмондадиҳии чораандешии таъсирноки дигар барои пешгирӣ аз риоя накардани қоидаҳои барои пиёдагард пешбинишуда тартиб додани протоколҳои маъмурӣ аст ки ҷаримаи он 8 нишондиҳанда барои ҳисобҳо баробар ба 7 сомонию 25 дирҳамро ташкил медиҳад. таи як ҳафтаи баргузории амалиёти пиёдагард аз тарафи кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ нисбати 2771 нафар пиёдагардон тибқи моддаи 340 қисми 1 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ маводҳои маъмурӣ тартиб дода шуда тариқи баргакҳои ҷаримавӣ ҷарима карда шуданд. новобаста аз ҳама гуна ҳолат роҳ додан ба пиёдагард бахусус дар минтақаҳои муқарраргардидаи аломатгузоришуда меъёри ҳатмӣ барои ронандагон аст ва сарфи назар намудани талаботи ин қоидаи ҳаракат дар роҳ ронандаро назди қонун ҷавобгар менамояд. ба таъкиди бозрасии давлатии автомобилӣ дар минтақаи Суғд аксари ронандагон чунин муқарраротро ба назар нагирифта дидаву дониста ба роҳгузарон роҳ намедиҳанд ки чунин беинтизомии ронанда низ метавонад ба ҳодисаҳои ғайриинтизори роҳу нақлиётӣ анҷомад. бояд дар хотир дошт ки ҳар як беэътиноии алоқаманд ба қоидаҳои ҳаракати роҳ хавф ба ҳаёту саломатӣ дорад. чӣ ронанда ва чӣ пиёдагарде ки вақти худро сарфа карданӣ шуда талаботи қоидаҳои ҳаракат дар роҳро риоя намекунанд, пеш аз ҳама ҳаёту саломатии худро дар хатар мегузоранд.